дигар шоу бо Фаридун Хайруозода. Хуб ҷонгир, мо дар ин ҷо як бахш дорем. Ном дорад буд набуд. Яъне ки фақат шумо ба мо як ҷавоб медиҳед. Буд ё набуд, ё ин ки ҳа ё ин ки не. гӯш кардаги аст. Бале, дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳаст ва аллакай ман фикр мекунам ки тамошо кардаед. Як бора бо ду нафар ишқварзӣ кардаед? Бале. Ба саҳна бо ҷароби дарида баромадаед? Не. хоҳиши аз саҳна рафтан буд? Не. Ба касе дар кор бахилӣ кардаед? Не. Аз оне ки ҳунарманд ҳастед барои ҳалли кор истифода бурдаед? Дар андоз мухлисон ба хашм овардан? Бале. Номи дӯстдоштаатонро фаромӯш кардаед? Бале. Аз мактаб гурехтаед? Бале. Дар мактаб аз рӯи дигар нафарро навис кардаед? Албатта. Ба ягон мухлис муҳаббат доштед? Не. Ба дӯстдоштаат чизҳои қиматбаҳоро харидорӣ кардаӣ? Бале. Орибчаи памперси кӯдакро иваз кардаӣ? Бале. Бореам ба фарзандатон алла гуфтаед? ҳар рӯз. Дигар саронаҳоро ғайбат кардаӣ? Шояд. ҳангоми таронасории сурудатро фаромӯш кардаӣ? Бале. аз ситора буданат фахр кардаӣ? Не. аз тӯй пеш кардан? Не. касе гуфтааст ки овозат барояш писанд аст? Не. ба ягон нафар дурӯғ гуфтаед? Бале. қасос гирифтаед? Бале. лайки худро аз расми ягон нафар нест кардаед, масалан аз ман? аз шумо не кардаги аст. ба ягон саронада бахилӣ доштед? Не. аз пушти ягон нафар поидаед? Бале. хоҳиши нест кардан дар инстаграм буд? Не. аз хуроси шабонаи худ бедор шудаед? Не. ва ман мегӯям муборак бошад. рекорди навбате. Не, ман барои шумо дурӯғ гуфтам, 1 дақиқа 11 сония шуда, аммо ман мехостам ки то охирам ай саволҳоро пешниҳод кунам. ма хурсанд шудам рекорд.